салому дуруди бепоён ба кулли мухлисону ҳаводорони сомонаи оила. мо тасмим гирифтаем як силсила барномаҳоро аз ҳаёти гурезагон ва паноҳандагоне ки дар кишвари мо умр ба сар мебаранд таҳия намоем. барномаи имрӯзаи мо дар доираи лоиҳаи ковид ва ҷамъият таҳия шуда ба мавзӯи хеле муҳим дастрасии гурезаҳо ва паноҳандагон ба хизматрасониҳои тиббӣ ва ҳифзи иҷтимоии онҳо бахшида шудааст. ҳоло ман бо камоли эҳтиром меҳмонони барномаро ба шумо муаррифӣ менамоям. соима муҳаббатова, сардори шӯъбаи таҳлили сиёсати ҳифзи иҷтимоӣ, вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон ва Шабнам Масозода, намояндаи ташкилоти ҷамъиятии кӯдакон, гурезаҳо ва шахсони эҳтиёҷманд. ман шуморо хайрамақдам мегӯям. аз дидоратон бисёр шод ҳастам ва соле ки сипарӣ шуд барои тамоми сокинони сайёраи замин бисёр соли душвор буд, зеро коронавирус мисли як вабо дар як муддати кӯтоҳ сартосари оламро фаро гирифт ва бани башарро сартосар ба ваҳшат овард. мегуфтед ки дар ана ҳамин давраи душвор барои дастгирии гурезаҳо чӣ чораҳо андешида шудаанд? чӣ тавре ки шумо қайд кардед, масъалаи дастгирии шаҳрвандон, хусусан гурезагон ва паноҳҷӯяндагон ки имрӯз дар ҷумҳурии Тоҷикистони мо ба қайд гирифта шуданд, бештар онҳо дар ноҳияҳои ваҳдат ва ноҳияи рӯдаки зиндагӣ мекунанд. инчунин дар вилояти Суғд ҳам арзи вуҷуд дорад. умуман дар қонунгузорӣ соҳаи ҳифзи иҷтимоӣ ва тандурустӣ дар масъалаи хизматрасонии тиббии иҷтимоӣ ягон маҳдудият барои ягон қавмию шаҳрванди ғайри ҷумҳурии Тоҷикистон нишон дода нашудааст. яъне ки баробари тамоми шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон, шаҳрвандони гуреза ва паноҳҷӯяндагон ки расман дар сохторҳои дахолдор ба қайд гирифта шуданд, ба онҳо хизматрасониҳои тиббии иҷтимоӣ расонида мешавад. ман ҳатто барои мисол оварда метавонам ки масалан шаҳрванди гуреза дар вақти аз ҷумҳурии исломии Афғонистон ба мо муроҷиат карда буданд дар масъалаи муайян кардани гурӯҳи маъюбӣ. мо албатта вай ба кӯмак кардем, гурӯҳи маъюбиро вай гирифтанд. боз дар масъалаи гирифтани воситаи технии тавомбахшӣ ба наздикӣ муроҷиат карда буданд. мо ба ӯ аробатчаи маъюбӣ таъмин кардем. яъне ки қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи гурезаҳо ва дар бораи мақоми шаҳрвандони хориҷӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон дарҷ кардааст ки масалан хизматрасониҳои тиббии иҷтимоӣ ба гурезагон ва шаҳрвандони паноҳҷӯяндаи дигар давлатҳо ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон расман ба қайд гирифта шудаанд, аз хизматрасониҳое ки тамоми шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон дорем бояд бархурдор шаванд ва тартиби ҳамин гуна хизматрасониҳои тиббию иҷтимоӣ бошанд ё дигар хизматрасониҳо бошанд, ин бо қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон таҳия мегардад. хуб Шабнам, дар ин самт шумо чӣ чораҳо меандешед? соли 2020 ниҳоят соли душвор ба ҳамаи тамоми сокинони сайёри замин буд ва худи пандемияда ҳар як таъсири манфии худро ба ҳар як оила расонд. хоб инчунин гуфтан зарор аст ки ба гурезаҳои мо таъсири манфии худро расонид ва аз тарафи раисати комиссарияти олии Созмони Миллали Муттаҳид ва ҳамкорӣ бо ташкилоти ҷамъияти кӯдакон, муҳоҷирон ва шаҳрвандони эҳтиёҷманд чораҳои зерини андешида шуда буд. ҳамаи гурезаҳоне ки сироят меёфтанд аз COVID-19 аз тарафи ҳамоҳангсози тиб ба муайяни беморхонаҳо бистарӣ карда мешуданд. як лаҳза Шабнам ҷон, бистарӣ гаштани онҳо дар беморхонаҳо ройгон буд ё ки бояд пардохт мекарданд? ройгон буд ва дар давоми муолиҷаи гурезаҳо ҳамоҳангсози тиб бо духтурон алоқамандӣ доштанд ки хеле муносибати худ буд, табобати хеле шифо меёфтанд. хоб аз тарафи ташкилот боз кӯмакҳои ба гурезаҳо мерасонданд ки мисли харидани доруворӣ ва хароҷоте ки дар давоми табобат онҳо сарф мекарданд бармегардондем. ин дар сиёсати мо ин ҷойгир шудааст. бале, воқеан суханони шуморо чанд нафар
гурезагоне ки қаблан мо ҳам роҳашон суҳбат доштем малакаи мо ин суханонро аз онҳо ҳам шунидем, яъне тасдиқ онҳо ҳам тасдиқ кардан ки дар ҳақиқат агар ҳолатҳое ки зарурат мешуд худашон як маблағ сарф мекардан ҳатман онро ташкилоти ҷамъиятии кӯдакон, гурезаҳо ва шахсони эҳтиёҷманд ба онҳо бармегардонд ва бисёр хуб аст. Шумо гуфта метавонед ки дар маҷмӯъ чанд нафар аз байни гурезагон ба COVID-19 пневмония ҳамин бемориҳо гирифтор шуданд ва ҳолатҳои фавт ҳам вуҷуд доштанд ё не? бале, сирояти бемории COVID-19 дар мобайни гурезаҳо будан тақрибан аз 100 нафар зиёд. ҳамон гурезаҳое ки ба мо муроҷиат мекарданд, вале будан онҳое ки ба мо хеле муроҷиат намекарданд, мумкин ки тарсу ваҳмашон хеле зиёд буд. И масъалаи фавтам буд тақрибан аз 10 нафар зиёдтар. ин гурезҳое буданд ки бемории иловагӣ доштанд, музмин ки мисли бемории қанд, фишори хун, дил ва ғайра. умуман гурезаҳое ки дар Тоҷикистон зиндагӣ мекунанд аз лиҳози тиббӣ чӣ ҳуқуқҳо доранд? соли 2020 чихеле ки муҳтарам Ҳалима гуфтанд, аз тарафи вазорати тандурустӣ ба гурезаҳои маъюб, аробачаҳои маъюб ҷудо шуд, якчанд нафар ба боз 300 оилаҳои гурезаҳое ки камбизод ҳастанд кӯмакпулӣ ҷудо карда шуд. Тақрибан 11 нафаре ки бевазан аст, кӯдаки то синни 3 сола доранд, онҳо ба кӯмакпулӣ ҷудо карда шуданд. кӯмакҳо якдафаӣ набуданд? Якдафаӣ на. хуб, аз тарафи мо кӯмакҳое ҷудо мекарда шуд ки гурезаҳое ки дорем маъюбӣ доранд, дар синну сол, онҳо ҳар моҳа кӯмакпулӣ мегиранд. чихеле ки болотар ман сухан ронидам, яъне аз ҷониби худи ташкилоти шумо мегиранд? хуб, дар сиёсати мо аст ки кӯмаки мисли баргардондани хароҷот ё ки харидани дору мо дорем. Бозтар масалан бистарӣ шаванд, дар эҳтиёҷманди бистарӣ бошанд гурезаҳо, аз сабаби ки сатҳи зиндагишон хеле хароб аст, паст аст. хуб, аз 100% бистарӣ 50%-ро ба хазина мерасонанд. яъне 50% маблағи табобатро шумо пардохт мекунед? бале. на танҳо масалан шаҳрвандони ниёзманди ҷумҳурии Тоҷикистон ба монанди масалан нафақаи иҷтимоӣ мегирифтагӣ маъюбон, кӯдакони маъюби то синни 18 сола, оилаҳои камбизод, инчунин категорияи дигар ино гурезаҳо буданд ки гурезагони кӯдаки то 3 сола доштанд ба маблағи масалан 500 сомонӣ онҳо кӯмаки яквақтаина пардохт карда шуд. чанд нафар буданд шуморашон? шумораи вайҳоро ман дуст дигар аниқ намедонам, мутаассифона қарорҳози нигоҳ мекардам, медида ёдам нест. ва гардастора меравад ки ин маблағ дар доираи созишномаи байни ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва бонки байналмилалии рушд шуда буд ва маблағҳо аз тарафи бонки байналмилалии рушд барои ин шаҳрвандон ҷудо карда шуда буданд ва тартиби пардохти ин маблағ чунин буд, яъне кӯдак оилаҳои гурезагони оилаҳои камбизоате ки то 4 апрели соли 2020 кӯдакон то синни 3 солараҷо таваллуд шуданд. яъне ки камтар нофаҳимо байни аҳолӣ ҳам буд ки масалан кӯдаконе буданд ки баъди 4 апрели 2020 таваллуд шуда буданд. ин чиза дар бар намегирифт, барои он ки бисёр вақт ҳозир мо ба муроҷиат мекунанд дар ҳамин масъала. яъне ки бинед ки дар инҷа на танҳо шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон аз ин кӯмак бархӯрданд, ҳатто шаҳрвандоне ки шаҳрвандии Тоҷикистонро надоранд ҳам ҳукумат нисбати онҳо ғамхории худро расонд. шабнам, дар таҷриба ҳамин хел ҳолатҳое буданд ки барои расонидани хизматрасонии тиббӣ ба ин ё он масалан гуреза ё паноҳанда табибон рад карда бошанд ё ки хуб қабул накарда бошанд, чунин шикоятҳо умуман дар шумо буданд? мумкин аллакай бошад, хеле кам. Дар солҳои охир тамоми беморхонае ки ҳастанд нағз хуб қабул мекунанд. хуб, ин хел савол мумкин бошад камтар,
лекин дар ҳолати 2020 хеле хуб қабул кардан, бисёр миннатдорам. Ба аксариятшон аз сабабе ки ҳолати саломатишон сабуктар гузарондан сирояти ковидро дар хона амбулаторӣ табобат қабул мекарданд. онҳое ки дар хона табобат гирифтанд дорубори худашон дастрас кардан ё шумо кӯмак бо ташкилот муроҷиат мекарданд, кӯмак чихе мешудам аз тарафи ва ё ҳам аз тарафи мо. суғуртаи тиббӣ дар аксари кишварҳои олам ин ҳатмӣ аст ва хизматрасониҳое ки тиббие ки ба мардум пешкаш мешавад аз ҳамин ҳисоб бештар сурат мегиранд. Дар Тоҷикистон ҳам суғуртаи тиббӣ амал мекунад ё не? қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи суғуртаи тиббӣ қабул гаштааст ва амали ӯро ростигар аз январи соли 2022 монда. яъне ки қонун бояд аз 1 январи соли 2022 амал кунад. вақте ки Тоҷикистон ба ҷомеаи ҷаҳонӣ ворид гардид, бояд ки тамоми он стандартҳои байналмилалие ки ҷаҳон ваи эътироф кардааст ворид мешавад. мо ҳам нахоҳем ки маҷрӯи дарё ба ҳам маҷрӯе ки майдаи дарёча ба ҳам маҷрӯи дарёи калон ворид мешавад. барои ҳамин Тоҷикистон ҳам ҳамин як кишвари умуми ҷаҳонӣ аст ва ин ба баҳр мепайвандад ва албатта он суғуртаи тиббие ки имрӯз мо дар гирди ин бисёр ҳарф мезанем қонун қабул шудааст ва амали ӯро аз 1 январи соли 2022 монданд ва то ба ин соли 2022 чунки қонун барвақт қабул шуда буд ва ҳар дафъа аз сабабҳои гуногун масалан аз сабабҳои иқтисодӣ ҷумҳурӣ мо ин қонунро амал нашуд ба қафо мемардем ва амали ин аз 1 январи 2022. дар ин қонун суғуртаи тиббӣ кардани гурезаҳо паноҳандагон ба назар гирифта шудааст ё не? ба назар гирифтааст ва тартибаш ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон тартибаш ҳукумат муайян мекунад. ман огоҳӣ дорам ки дар ин давра аз ҷониби ташкилотҳои гуногун ба аҳолӣ ва махсусан ба оилаҳои камбизоат ва он қишрҳои аҳолӣ ки осебпазир ба ҳисоб мераванд кӯмакҳои гуногуни ғизоӣ, кӯмакҳои гуногуни бо маводҳои тиббӣ, бо антисептикҳо расонида шуданд. мушаххасан мегуфтед ки аз ҷониби вазорат ва аз ҷониби ташкилоти шумо чӣ гуна кӯмакҳо расонида шуданд? бале аз тарафи раисати комиссарияти олии созмони милали муттаҳид ва ташкилоти ҷамъияти кӯдакон муҳоҷирон ва шаҳрвандони эҳтиёҷманд чанд намуд кӯмак ҷудо карда шуд. Якум дараҷа ин кӯмаки хӯрокборӣ ба ҳамаи гурезаҳо шаҳрӣ ва дар ноҳияи рӯдакӣ, боз маҳлулҳои антисептика, маскаву салфетка ҷудо карда шуда буд. ин якчанд бор кӯмакҳои пулӣ ҷудо карда шуда буд муддати соли 2020 тақрибан 2-3 бор ҷудо шудагӣ буд. бале бархурдор гаштам. бале умуман ҳамин қишри аҳолии ниёзманд ва камбизоат новобаста ба шаҳрванда шаванда дар таваҷҷӯҳи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор дошт. дар маҷмӯъ ташкилоти шумо ба гурезаҳо паноҳандагон боз чӣ гуна кӯмакҳо мерасонад? бемороне ки иловагии музмин доранд боз кӯмакҳое ки масалан беғарзин илова мекунам консультатсияи психологӣ ки бисёр масалан аз шаҳри аз давлати Афғонистон меён машварати психологӣ машварати психологӣ доранд ки асабҳастагӣ бисёр доранд моям таъмин карда метавонем. нисбати бистарӣ кардан мо ҳаракат мекунем ки ба беморхонаҳои давлатӣ муроҷиат кунем. айни ҳол хубтар нақстар аст. соли 2021 да мехоҳем ки бо бисёртар паҳн гардад ҳамкори мо ба дигар беморхонаҳо, лекин ба чини имконият кӯмаки худро ба гурезаҳо мерасонем. имрӯзҳо паҳншавии нави коронавирус ҳамагонро ба ташвиш овардааст. барои пешгирии ин беморӣ чӣ тадбирҳо андешида мешаванд? умуман дар бораи ки ба забони рӯсӣ мутатсия шудани ин беморӣ аллакай дар бисёр кишварҳои аврупо ва дигар кишварҳои осиё муайян гардида, ҷумҳурии Тоҷикистон ҳам дар бораи ин ҳушдор дорад, маълумот дорад ва дар бораи
штампи нави ин беморӣ аллакай маълумот аст ва пешгирӣ вай рафта истодааст. хушбахтона дар мо ҳанӯз нест. хушбахтона ин беморӣ дар мо то имрӯз ба қайд нагирифта нашудааст, чунки он маълумотҳои расмӣ ки мо дастрас мекунем дар мавори намуди ин беморӣ ки ин аст мутаассис шудани ин беморӣ аст ва масалан он дороҳое ки мо пешбинӣ кардаем барои вай он қадар таъсировар нестанд. аллакай маълумот аст ва тамоми табибон ҳам беморхона, ҳам марказҳои самолот, ҳам бонкҳои тиббии шаҳру деҳотҳо дар ин бора маълумот пайдо карданд ва ба онҳо брошюраҳо дода шудааст намуди нави ин беморӣ ва онҳоро тайёр карданд, яъне ки маводҳои антисептикӣ ва либосҳои махсус аллакай тайёр шудааст ки яъне ки тамоми чораҳо вобаста ба ҳамин беморӣ имрӯз дар ҷумҳурӣ пешбинӣ шуда. хуб барои паҳн шудани нави ковид дар байни гурезаҳо чӣ чораҳо меандешед? чихеле ки таҷриба дар 2020 дар мо буд, барои пешгирӣ гирифтан мо плакатҳо дар ҷое ки мезистанд, дар мактабое ки мехонданд монда будем, боз буклете, флайери тақсим кардаги будем. новобаста ки худи пандемия дар Тоҷикистон буд, ҳам кормандони ташкилот ҳамашон як горячая линия да мобайни мо буд ки новобаста ҳамаҳонгсози тиб алоқаманд мешуданд ба саволое ки гуреза пайдо мешуданд, ягон беморӣ, ягон симптом да ҳарорати бадан баланд мешуд ёки суфа пайдо мешуданд, муроҷиат мекардем, бистарӣ мекардем ва қоидаҳое ки дар ҳангоми пандемия ҷорӣ карда шуда тавсия метем то ҳозира ки инҳоро низ риоя кунанд. дар интиҳо чӣ гуфтанӣ доред, чӣ маслиҳатҳо доред ба он афроди гуреза ва паноҳандае ки имрӯз дар кишвари мо зиндагӣ мекунанд ва ниёз ба ғамхорӣ ба дастгирии мо шумо доранд? дар нақша гирифта шудааст вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳуристон дар масъалаҳои хизматрасонии тиббии иҷтимоӣ албатта барномаҳои нав таҳия мекунад ки ин аҳолие ки ин шаҳрвандоне ки ҷумҳурии Тоҷикистон ҳам як ҷумҳурии хайхоҳ қабул кардан ва онҳо дар ин ҷо буду боши доимӣ доранд, албатта дастгирӣ намояд ва барномаҳои наверо барои дастгирии инҳо таҳия ва баррасӣ. фикр мекунам ки якҷоягӣ бо раёсати комиссарияти олии Созмони Милали Муттаҳид ва ташкилоти ҷамъияти кӯдакони муҳоҷирон ва шаҳрвандони эҳтиёҷманд бо вазорати тандурустии ҷумҳурии Тоҷикистон якҷоя мубориза бурданд, ҳам нисбати гурезаҳо, ҳам нисбати шаҳрвандони Тоҷикистон ки соли 2021 хубтар нақстар шавад. ин тарсу ваҳм дар ҳар оила ҷойгир шудааст. фикр мекунам рӯзои нас хубтар аз пеш аст. барои ҳамин моям ҳаракат мекунем ки хубтар шавад. албатта ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон он чораҳое ки пешбинӣ мекунад албатта бо дастгирии шарикони рушд аст. ман ба ҳардуи шумо барои иштирокатон дар барнома Якҷаҳон ташаккур мегӯям ва дар охир муроҷиат мекунам ба он гурезаҳо ва паноҳандагоне ки дар кишвари мо дар Тоҷикистон умр ба сар мебаранд. агар шумо ниёз ба дастгирӣ доред, агар дар хонаи шумо масалан агар тифли маъюб доред ё худатон маъюбият доред, агар ба ин ё он беморӣ гирифтор ҳастед, ҳеҷ гоҳ рӯҳафтода нашавед, худро ҳеҷ гоҳ бепушту паноҳ эҳсос накунед, зеро он паноҳандагон гурезаҳое ки дар Тоҷикистон умр ба сар мебаранд дар баробари шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон аз тамоми он ҳуқуқҳое ки ба шаҳрвандои ҷумҳурии Тоҷикистон дода шуда аз онҳо бархурдор ҳастанд. шумо метавонед ба вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон дар мавриди зарурат бо мушкилоти худ муроҷиат кунед ва шумо ҳамчунин метавонед ба ташкилоти ҷамъиятии кӯдакон, гурезаҳо ва афроди эҳтиёҷманд муроҷиат намоед ва ман боварии комил дорам ки ин ду ташкилот ҳаргиз нисбати муроҷиати шумо бепарвоӣ зоҳир намекунанд ва ҳатман дасти кӯмаки худро ба шумо дароз мекунанд. ҳамин ҷо мо расидем ба фарҷоми барнома ва дар интиҳо ман ба кулли тамошобинони азиз тани сиҳат, хотири ҷамъ
ва хонаи обод таманно мекунам. саломат бошед.